анакнун дархости ширкати мазкур дар баррасӣ аст. пас аз мувофиқа намудани тамоми талаботҳо масъалаи парвози ин ширкат баррасӣ карда мешавад. яъне танҳо бо як мақсад аст, бо мақсади паст кардани арзиши чипта ва гам одаме ки 10,000 харид аст аз кадом ширкат? аз Северни метира. шумо метавонед тибқи талаботи ҷорӣ ба худи ширкат муроҷиат кунед оиди ин масъала. ҷаноби Субҳонзода мумкин аст суол? ҷаноби хусатан майлаш раҳмат калон. раҳмат калон. бале шумо метавонед ба худи ширкат муроҷиат кунед оиди ин масъала. пула вазрат намекунад. намояндаи ширкат ба мо гуфт ки мо майлаш бармегардонем, не ки мусофирон нархи чиптара баргаштан гирифтан намехоҳанд. ҳамин гап рост аст? агар баргардонӣ шавад шумо мехоҳед гиред? барои чӣ набошад? кӯшиш мекунем коронавирусаки 3 бора гирифт шудем. масъалаи ковидам мо кӯшиш мекунем ки ковид хай бепул кунем. майлаш гӯш кунед бародари муҳтарам, талаботи ҷорӣ аст. вақте ки талабот риоя намешавад мусофирон бояд аз ҷониби ширкат ба фурудгоҳ даъват карда нашаванд. ки даъват мекунад? кадом ширкат? яъне масъалаи нисбати ин ширкат дар дораи талабот мо кани мебинем, ҳамаша меомӯзем. шуморо огоҳ аз ҳама муҳим бояд мо таҳаммулпазир бошем, ба иғво дода нашавем. аз паси короша барои шумо аз ҷониби ҳукумати кишвар аст. миннатдор ҳастед? албатта миннатдорем. барои ҳамин ҳозир аз паси корҳо ягон хел гапи зиёдӣ бояд нашавад, иҷро мешавад. ҳамин духтур мегузаред. ҳамин духтур мегузаред. муҳтарам Субҳонзода, ҳамин духтур мо коронавирус гузаштем. ду бор аллакай 150 сомӣ дода гузаштем. ҳамин мо чикор кунем? барои خانه گردان این مشکلی نیست. ما کاربری میکنیم و کوشش میکنیم روی حلش رو یابیم. کوشش میکنیم مردم چیکار برادرو شهروندان محترم حاضر آرومکک از پسی کار ҳамин справка ёки шаҳодатномаи тиббӣ барои ковид чанд пул меистад? ки гузаштааст? хоб шумо гузаштед? шумо чанд гузаштед? бачо як тарафисед? хоб дар куҷо ин ташхиси тиббиро гузаштед ва чанд пул меистод? 150 сомон меистод. бачо овози ин кас намеояд. илтимос як кас гап занед. чанд сомон? 150 120. дар куҷо гузаштед? шумо худатон гузаштед? бале. ё ки пула додед бародаро рафта гирифта? мо гузаштем. аз чӣ иборат буд? чӣ хел анализ гирифтан? анализ ҳамаро дастканал намегирам. чӣ хел? мақсад аз куҷо чӣ хел? ки ҳамин анализа гузаштааст? ягон кас ҳаст? салом акаҷон худтонро муаррифӣ кунед. кай шумо ташхиси тиббӣ гузаштед? гузаштам. я чува тиқидан карочи фамили я чува тиқидан я чува метиқа карочи дами нафасот мегирам. чӯ намедон чӯ меравам чува метиқа мерава тамом. خب بعد چند پول؟ 150. احوال چند بار گرفتین شما؟ ما یک بار گرفتم. تانکا گرفتم یک بار دیگه دو بار. چند روز شد؟ او شاخه یک 3-4 روز شد. برای او نظام دادیم و نظام دا باید میپردیم. این شوزی نه دینگینا. ایش آهاد بود. ما دو بار شد. 3 ساعت. اوجه 120 150 300 دیگه. شما خودتون ای کجا اومده اینجا؟ ما فرخور. خب چند روز شد که منتظرین؟ ای 5 مای. در این مدت کجا زندگی کردید؟ اومدم شنبه دادم بیرون و برادیا گفتم بیرون و کوارتیر با کوارتیر. سوربونشاه 1926 نوشته کمالو تو در یک روز 10 بار بیای نزد بندماندگان و هیچ کاری حل نکنی چی فایده اومدنت؟ خوبش آنقدر غمخورید نزد
касаҳода нозир монед то ин ки бо нархи арзон фурӯшанд ва иҷозат диҳед ба ширкатҳо ки сари вақт омода муҳоҷират баранд. Бале бале, ина беҳтарин пешниҳод, гапи бисёр ҷондор. ӯ қадр дилсӯзи, ӯ қадар ту роҳбари ва ту мардама мешиносӣ ки пешвота сиёсатча бигем пайравӣ дорӣ, ту чӣ ба дар назди ҳамун билетфурӯш, ҳамун кассия ёки ҳамун чиптафурӯш, ҳамун дуконашда як нафар нозир намондӣ ки билета қимат нафурӯшад ва чаро ин қадар фурӯхтан рӯзу соатш маълум ай, то ҳавопаймоҳора намондӣ бипаранд. И чӣ масхарабозӣ? И ай пеши худшон кардам? Не, ай пеши худшон накардам. 2 нафар аккаунт дар пул қарз карданд, 60,000 сомон, рафтан дар Москва вафот карданд ё аварӣ карданд. Вора ина муҳоҷирот сумга ҷамъ кардан, роҳӣ кардан. Чӣ ба сафорат роҳишон накард? Сафорат киҷоро нигоҳ кард? Уна биз Имомуддин Саттор киҷоро нигоҳ кард? Чӣ ба ай ҳисоби кишвар, ай ҳисоби давлат, вазорат корҳои хориҷӣ дорем, сафоратҳо дорем, чӣ ба равона намекунанд муҳоҷирона? Бо шумо ай ҷаноби олӣ то розиед? Шумо бо мегӯм гарантӣ надорем. Мерен дар Москва вафот мекунед, пул, қарз, ӯ сахтӣ дар гардани хонаводатон, аккаунт додартон мемонад. Шумо ябор фикр кунед. Қарз кардан Россия нарем. Намира ман мегӯм то қарз кардан наре Россия. Шумо бо мегӯм гарантӣ надорем. Мерен ё бекор мемонед, ё абрада депортон мекунед, ё ки мемред. Шумо зулм ба худтон мекунед, ба хонаводатон мекунед. Зиёд хонаводаҳое ҳастанд ки то пули қарзи фарзандову наздикошона дода натонистанд. Зеро рафтан дар онҷа вафот карданд, ё ки рафтан аз кор пешон карданд, бекоранд, зиндонанд. Шумо чӣ кор мекунед? Шумо то кай худтон ба худтон зулм мекунед? Худтон ба худтон зулм мекунед шумо. Камтар фикр кунед охи. ин хеле зиндагӣ дуруст нест барои шумо. ин хеле зиндагӣ барои шумо дар кор нест. шумо одаме бояд ранги одам зиндагӣ кунед. Планета Земли навиштааст ки маҷбурӣ розӣ бошед. Бале бале, ӯ ҷамъу бисёршку бовар мекунед, ай тарса буд ки амин розиам ай ҷаноб хиёл кардан ки мо ҳамин гапа мегӯем, боз миянд самолету тайёра мешаванд, дар ошноҳӯй мекунанд, мегӯянд марҳамат хушомаден ёки марҳамат бифармоед бишинед ҳавопаймода рост мерен Москва. Уман дар савол ҷавоб надод ахмақ калахар. Е калахар, туро савол додестанд ки пули билетора бар мегардонӣ ё ки не, парвозҳо анҷом метӣ ё не. Дуюм савол, 2 бор духтур гузаштем, мардум 150 плюс 150. Анамира чӣ хел кунем? Ҳал кунем. Бо мегӯм ки навора шумо дидагӣ ҳастед. Дар навор саволаш метан ки мо билетора қимат харидем. Ин мега ки чанд ҳазорӣ харидем? Ай кадом ширкат харидем? 10,000 мегӯяд. Бо чанди харидем? Мега 12,000. Ки 10,000 харид? Хай мега ки ман харидам, уш мега ман харидам. Дар саволҳо ҷавоб дода наметонам. Мегардан мега ки мо ин пули изофа додагӣ мира чӣ хел бигирем? Мегардан мега ки мара аз ҳамун ширкати Северный ветер занг задан, гуфтанд ки мо мехоҳем ки пули боқимондаи ҳамин муштариёра бигардонем битем, аммо мега уно намехоҳанд ки пулшона бигиранд. ҳамин ҷавоба шумо ай хандаро сист намешем? Як нафар тара пул битад, ту бигӯй не ман пули ма намегирам, ман бахшидам туда. Гапи Икромзода дуруға ё ки аммо ахмақҳо мегапа гуфтагианд. Гапи кадомша бовар кунед? Ва дар бораи духтур бале саволиш метан ки мо 2 бор духтур гузаштем. 150 тести 3 рӯз вақт дора бо мегӯм. 3 рӯз ҳам билета гирифтӣ, бояд ки ҳамин Москвада париди, Москва рафтӣ, нишон метиҳам ӯ чиптата ки мо ина созем, солимем, касал нестем. Анака бибинед одамиай. Ин ҳамин чипта гирифтан, билет харидан чанд сумӣ боша. Духтур гузаштанд. Не ки ин ҳамин ҷода задишка шид. Воврема натонистам парида, рафтам як ташаммуд дар битон хокат касал мешид. Тавош мекард. Агар ҳамун шаб мепарид ҳамун тавотав, шумо бидонед ки ай Россия абрадна роиш мекарданд. Ай фурудгоҳи Россия тав доштагира, тасп, температура ёки ранг рӯш пиркидагира абрадна бозпас мегардонанд. Барои чӣ? Барои меган ин бемор ай, ин дар кор несту тести ту дигар қабул нест. Травҷа проверка мекунанд, месанҷананд.
از نظر دکتر بگیم تشخیص طبی در روسیه فرودگاهش میگذاری. انش تو میگردی میای تا 12,000 تا سوختگی و دوباره دکتر گذاشته و دیدم سوختگی قرض در گردن میمونه. شما میفهمید اینجا کی گناهگاره؟ بونگه که جناب عالی گناهگار نیست. گناهگاره شما در وقتش نپرین شما ضررهای زیاد میبینید. شما در اینا دوباره دکتر گذاشتن گفتم این 150 بده. 150 300 سومون 700 نفر حساب کرد 210,000 سومون وزارت تندرستی از شما گرفته است. چی با به پول شما را تشخیص طبی نگذارن؟ غمخوری ها و دلسوزی های پیشوت که جا دارید. شما را فریب میکنن. ده بار بعضش میگه 120 سومون بعضش 150 سومون داد تستی برای کووید 19 کو با 3 روز وقت داره برای پریدنشون گرفتن دوباره تستشون بوچید مهلتش. اینا نگاه کنید 700 نفر تست گرفته چند سه میشه قریب 210,000 سومون دا تست گرفته گیم 210,000 سومون دا 700 نفر تست گرفته گیم تستشون سرکش تمام میشه. اینجا میگه که اگه ما تست گرفتیم چه خیلی میشه یعنی که سومو هم میتن یا که باری سیوم ما به پول رایگان میگذاریم میگم ما ایرا خیلی میبینیم چه خیلی میشه شما گیجو میبینین ایرا در اینجا نمیتونست که وقتی شما پیشواتون راضیه ای عمل راضیه یک گپ میگفت یک سخن میکرد شما همه به پول ای دکتر میگذاشتین اما رایگان هم تست برای شما میبود. با نامی به عالم آورش خورد قسم با شیر سفید مادرش خورد قسم با هستی ننگ پرورش خورد قسم با هر سر جان کشورش خورد قسم بیدار شده تقدیر یک است این قسم هر یکی ماست بر خلق و وطن نشانه مهر و وفاست بهر همه درد زندگی همچو دواست زیرا که بشیر مادر و نام خداست در این قسم